ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо анор ва хусусиятҳои шифобахшии он мебошад. анор ба инсон хеле фоидаи зиёд дорад. мо инҷо каме маълумот дар бораи анор ҷамъ кардем, яъне ки 10 хусусияти шифобахше ки ба организми инсон дорад ба шумо пешкаш менамоем. якум, хӯрдани меваи анор миқдори гемоглобинро дар организм зиёд мегардонад. аз ҳама хусусияти асосии меваи анор мубориза бурдани он ба камхунӣ мебошад. ҳангоми камхунӣ шарбати меваи анорро ба миқдори 0,5 истакон дар давоми рӯз 3 маротибагӣ 30 дақиқа қабл аз таомхӯрӣ истеъмол намоед. агар аз рӯи ҳамин қоида 2 моҳ аз меваи анор истеъмол намоед, аз камхунӣ табобат меёбед. дуюм, меваи анор фишори баландро паст мегардонад. яъне ки онҳое ки давлени доранд анорро истифода баранд, давленияшонро паст мегардонад. донаҳои анор фишори хунро дар организм мӯътадил нигоҳ медорад. пӯсти решаи хушккардашудаи анор дар чой андохтаи он системаи асабро ором карда, хоби шабонаро ба роҳат мегардонад. сеюм, оби ҷӯшонидашудаи пӯсти анор барои чайқонидани даҳон ва гулӯ истифода мебаранд, ки он дарди даҳон ва гулӯро табобат мекунад. моддаҳои таркиби пӯсти анор дардро бартараф менамоянд ва кислотаҳои органикии он бошад инфексияҳои зарароварро нобуд месозад. чорум, меваи анор яке аз меваҳои шириneст ки истеъмоли он барои гирифторони бемори қанд на танҳо мумкин аст, балки ба онҳо фоидаовар низ мебошад. барои ин давоми рӯз 60 қатрагӣ аз шарбати анор ҳамарӯза 4 маротибагӣ истеъмол намудан лозим аст. дар ин маврид аллакай дар давоми 30 рӯз сатҳи қанди хун паст мегардад. панҷум, шарбати анор ба одамоне ки дар изотопҳои радиоактивӣ кор мекунанд ё дар минтақаҳои радиатсияи баланддошта зиндагӣ доранд хело ҳам фоидаовар мебошад. шашум, пӯсти меваи анор ба пӯсти инсон фоидаовар аст. пӯсти рӯятон равғанин, рехинакдор ё шамол кашидасту намедонед чӣ кор кунед? дар ин маврид пӯсти анорро дар равғани зайтун нимбирён карда ба рӯятон дар шакли ниқоб молед. онро дар дохили яхдон нигоҳ доред ва дар як ҳафта аз 2 маротиба зиёд истифода накунед. ба хокаи аз пӯсти хушккардашудаи меваи анор ҷойи сӯхтаро босамар табобат кардан мумкин аст. ҳафтум, донаҳои анори хуб пухтарасида дорои алкалоидҳо пелтерин, изопелтерин ва метилизопелтерин мебошанд, ки таъсироти пурзури зидди кирми меъда доранд. барои гиҷаи меъдаро табобат кардан дар 400 грамм оби хунук 40-50 грамм пӯсти майда реза кардашудаи анорро андохта давоми 6 соат ҷӯшонед. сипас онро дар оташи пасттар то бухоршавии нисфи маҳлул ҷӯшонед. маҳлули тайёри хушккардашударо кам кам дар давоми 1 соат нӯшида тамом кунед. баъди 1 соат доруи ислоҳоварро нӯшида, пас аз 4-5 соат ҳуқна яъне ки клизма кунед. ҳаштум, инчунин меваи анор дарунравиро қатъ мегардонад, зеро донаҳои анор моддаҳои часпанда доранд. одамони калонсол донаи анорро майда ва хушк карда дар як рӯз 3 донагӣ пас аз таомхӯрӣ аз он истеъмол карданашон лозим меояд. барои ин мақсад барои бачаҳо шарбати то нисф бо об омехтаи меваи анорро додан мумкин аст. он дар ҳолати гуногунии дарунравии инфексионӣ давобахш мебошад. нӯҳум, истеъмоли шарбати меваи анор ҳангоми шамолкашии гурда, ҷигар, гӯшу чашмҳо, буғумҳо ва узвҳои дохилӣ хеле шифобахш аст. барои ин ба болои 2 қошуқча хокаи пӯсти анор 1 истакон об рехта 30 дақиқа ҷӯшонед ва ҳамарӯза ба миқдори 50 граммӣ 2-3 маротибагӣ қабл аз таомхӯрӣ истеъмол намоед.
دهم میوه انار شیرین برای آدمان گرمیجوز خیلی هم مفید می باشد. اگر انار شیرین را آدمان گرمیجوز بخورند حالت مردانه آنها را به حرکت می درآورد. عضوهای بدن را از ماده های ضررناک پاک می گرداند. گره های موجوده را می کشاید. درون را ملایم می کند. پیشاب را می راند. تشنه می گرداند. اگر این را بعد از طعام بخورند طعام را زود از معده فرود می آورد. اینچنین خوردن این روح طبیعی را که مکانش جگر است صاف و درخشان می گرداند. خود جگر را قوت می بخشد. برای بیماری های زرد پرورین، بیماری های سیپرز، دلتپک یعنی که دلبازی، درد عضوهای درون سینه، سرفه گرم دارو می شود. آواز را صاف و روشن می کند. بدن را فربه می گرداند. خطور و خارش را دفع می سازد. رنگ رخساره را نیکو می نماید. این بود شنوندگان کمی هم باشد معلومات درباره خاصیت های شفابخشی انار. به کانال ابونه شوید، به ویدیو لایک مونید، به دیگران روان سازید. همیشه سلامت و بردوام باشید.